Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go. Ассалому алейкум, дорогие друзья, леди и джентльмены. Ҳоз шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Яди информация доштум, мехостум ки ҳамеро шумо да расонам. Иним ту бародарҷон, паравар асиз ки дорӣ, 3 сол стаж дора, да дига парк просто так кор кардеси. Биё да такса парки мо кор ки даяму 500 заказ бар, айма 5000 бонуса биги. Дига такса парко 4-5% ай, аймо 3% дора. Агар бо хушрӯ кунӣ, 2% мешава. Ӯ одамое ки надоранд возможност Яндекс такси кор кунанд, бародаро шумо хафа нашен. Сити мобил бонуси хиша додистай. Дар 6 рӯз ай 80 то 90 заказа мебарӣ, ту да ай 8 то 9 ҳазора бонус метиҳад. Маълумоти пуррара дар ҳамин номерои болои экран будагӣ занг бизанед, ҳамаша шуморо мега. Одамое ки намехоҳанд ки такси кор кунанд, шумо бародаро метавонед ки бироед дастафақ кунед. Дар тамоми шаҳри Россия я Матиз либо я Ака мегирӣ, мебурои 2000 кор мекунӣ. Маълумоти пурраша дар ҳамин номерои телефон болои экран будагӣ дар занг бизанед, шуморо бо пурратар мефаҳмонанд. Бародаро ӯ одамо ки дар таксопарки Барори кор кардесиянд, дар такси либо доставка немеет значения. Ту мефората ки бизани бири Тоҷикистон, балшинство то медонед ки мо айвакасаи химона хуй кардагем. Айвакасаи мо шумо билет бихарен, барои шумо 1000 рубл скидкае. Барои ҳамин бародаро ҳаматон дар 1000 раҳмат калон ки ӯ одамое ки дастгирӣ мекунанд, комментар менависанд. Ма ниҳоят шодум душманои шуморо ма кардам, ӯшахтон хит кардем. Ногуфта намону, мир вашему дому, бахал вас в гостях. Let's go!